جهان را نیز به خود جلب نموده است. یکی از نمودهای چهارمایی که در جمهوری تاجیکستان پرورش یافته و در جهان نامدار است، این گوسفند ذاتی حصاری می باشد که کلانترین گوسفند در جهان به شمار می رود. گوسفند حصاری ذاتی تاجیکی اصلی بوده، تاریخ پیدایشش به دوره‌های دور رفته می رسد. گوسفند حصاری ذاتی درشت‌پشم و دنبه‌کلان محلی است. این گوسفند را برای گوشت و روغن پرورش می نمایند و پیدایش پرورش آن از وادی حصار ابتدا گرفته است. سرشمار اساسی و ذاتی بهترین گوسفند حصاری در تاجیکستان موجود بوده، بیشتر در وادی حصار و ولایت ختلان پرورش کرده می شود. با شرافت وزن زنده کلانترین در عرصه جهان، منطقه پرورش و افزایش‌دهی گوسفند ذاتی حصاری تنها در تاجیکستان محدود نیست. طی سالهای گوناگون از جمهوری تاجیکستان گوسفند ذاتی حصاری به جمهوری‌های آسیای مرکزی و اکثر کشورهای قلمرو اتحاد دولت‌های مستقل انتقال داده شده، در این کشورها نیز پرورش کرده می شوند. حالا سرشمار بهترین گوسفند ذاتی حصاری در کارخانه‌های ذات‌پروری حصار ناحیه فرخار، کارخانه واحد دولتی ذات‌پروری حصار و شهر نو، کوپراتیو استحصالی سامانجان ناحیه دنغره، کوپراتیو استحصالی دلشاد بی ناحیه ورزاب و دیگر خواجگی‌ها پرورش می‌یابند. این خواجگی‌ها در پرورش و افزایش‌دهی گوسفند خوش‌ذات و بلند محصول نقش اساسی دارند. انگور طایفی که در منطقه حصار پرورش می‌یابد، با نظرداشت معتدل بودن اقلیم رنگ گلابی می‌گیرد. اینچنین با طعمش فرق می‌کند. این نوع انگور به بیماری‌ها تاب‌آور بوده، قابلیت خوبی نگهداری دارد. دانه بیضه شکل پوست غوز و طعم شیرین دارد. در داخل خانه زمستان در حرارت تا 15 درجه گرمی تا 5 ماه نگه داشتنش ممکن است. دوره حاصلخونداری از ماه سپتامبر تا دکامبر می باشد. اینچنین از این نوع انگور شراب یا افشوره‌های بهترین آماده کرده می شوند. بوتمیوه‌های این نوع انگور مقدار کافی افشوره دارند و مقدار شکر در آنها متوازن است. رنگ انگور طایفی به حرارت منطقه وابستگی دارد. تاکید نمودن به مورد است که تاجیکستان در میان کشورهای اتحاد دولت‌های مستقل نخستین کشور می باشد که محصولات کشاورزی آن به نظام میراث کشاورزی دارای اهمیت جهانی وارد شد و گوسفند ذاتی حصاری و انگور نوع طایفی من بعد در عرصه جهانی معرفی کرده می شوند. با مقصد ثمرانок استفاده намудани ҳар қитъа замини корам ва гирифтани ҳосили дилхоҳ, сокинону хоҷагидорони ноҳияи Носири Хусрав тадбир андешӣ менамоянд. тибқи иттилоъ дар мавсими нави киштукор кишоварзон тавонистанд ки ҳосили расидаро ҷамъоварӣ карда дар масоҳати 1924 гектар кишти дигар зироатро баромонанд. гузориши Самандар Шоев ва Мусоинур Муҳаммад. нақшаи дурнамои кишти такрории зироату сабзавот дар ноҳияи Носири Хусрав 1924 гектарро ташкил медиҳад ва то имрӯз хоҷагидорон бо истифода аз таҷриба ва усулҳои ҷадиди кори хоҷагидорӣ ба иҷрои муваффақонаи кишту парвариш ноил гардиданд. тавре мушоҳида шуд, айни замон кишоварзон дар заминҳои аз ҳосил холӣ гашта зироату сабзавоти гуногун аз ҷумла қаламфури булғорӣ, помидор, полезиҳо ва дигар анвои маҳсулотро кишту парвариш намуданд ки дар ҳоли нашъунамо ва ҳосилбандӣ қарор доранд. дар ноҳияи Носири Хусрав зиёда аз 7000 гектар кишти зироатҳои кишоварзӣ ҳисоби дурнамо вобаста шудааст. аз он ҷумла 40 гектар сабзӣ, 70 гектар картишка, 300 гектар пиёз ва 3320 гектар пунбадона ва дигар маҳсулотҳо вобаста шудааст. кишоварзони ноҳия дар самти бунёди боғу тогзор низ таҷрибаи хуб дошта, ҳамасола бо гирифтани ҳосили дилхоҳ дар таъмини бозорҳои кишвар бо меваҳои хушсифат нақши муҳим мегузоранд. дар ноҳияи Носири Хусрав зиёда аз 1800 хоҷагиҳои деҳқонӣ фаъолият намуда ба кишту парвариши зироату сабзавоти гуногуни кишоварзӣ машғул мебошанд. то имрӯз картошка, пиёз ҷамъоварӣ карда шудааст ва пелозӣ. ҳамин маҳсулотҳое ки истеҳсол кардаем дар ноҳия мақсад тарбуз, харбуза, пиёз, картошка ба дигар давлатҳо мо содирот кардаем. кишоварзони ноҳияи Носири Хусрав заминҳои дар ихтиёр будаашонро аз ҳисоби дурнамо ки 1924 гектар вобаста шудааст оқилона самаранок истифода бурда истодаанд. ба сифати кишти такрорӣ майдони шолӣ, ҷувори мака
пелози сабзавотҳо зиёд карда мешавад. маҷмуан заминҳои корами обӣ дар ҳудуди ноҳия 7079 гектарро ташкил дода, хоҷагидорон дар пайи мақсадноку оқилона ба кор бурдани он дар амалӣ гаштани яке аз ҳадафҳои олии кишвар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳми арзанда мегузоранд. Самандар Шоев, Мусои Нурмуҳаммад, ноҳияи Носири Хусрав, Ахбор. соли равон дар вилояти Суғд бо истифода аз имконияту иқтидорҳои мавҷуда дар масоҳати бештар аз 200 000 гектар зироати гуногуни кишоварзӣ кишт карда шуд. имрӯзҳо кишоварзони вилоят дар баробари ҷамъоварии ғала, меваю сабзавот ва полезиҳо дар заминҳои аз ҳосил холӣ шуда такроран зироат киш мекунанд. гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор. кишоварзони вилояти Суғд бо истифодаи самараноку оқилонаи замин ҷорӣ намудани роҳу усулҳои парвариши зироати гуногун ва истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ мақоми шоистаро соҳибанд ва ҳамасола аз заминҳои корами обӣ чандин маротиба ҳосил ҷамъоварӣ мекунанд. дар кишту парвариши зироат ва истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ деҳқонони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров таҷрибаи ғанӣ доранд. ҳамасола дар ноҳия бо васеъ намудани майдони кишт ва риояи қоидаҳои агротехникӣ ҳосилнокии тамоми намуди зироат баланд ва ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ зиёд карда мешавад. дар ноҳия дар самти кишту парвариши зироати кишоварзӣ хусусан истеҳсоли помидор таҷрибаи кишоварзони деҳоти Зарзамин ва Хиссеварз намунаи ибрат аст. имсол дар деҳоти зикршуда дар масоҳати бештар аз 300 гектар помидор кишту парвариш карда шуд ки имрӯзҳо ҷамъоварии ҳосил бо маром идома дорад. бино ба маълумоти масъулон ҳамарӯза аз заминҳои ҳосилхези Зарзамин ва Хиссеварз бештар аз 100 тонна помидор ҷамъоварӣ карда мешавад ва саҳми деҳқонони ин минтақа дар таъмини бозорҳои пойтахти мамлакат, шаҳри Душанбе ва вилоятҳои Суғду Хатлон бо ин намуди маҳсулот назаррас мебошад. имсол ҳосил фаровон буда дар шафати роҳи мошингарди Ғафуров Зарзамин помидор ва дигар намуди маҳсулоти кишоварзӣ ки дар ҳамин минтақа парваришу истеҳсол карда мешавад бо нархи нисбатан арзон ба фурӯш бароварда шудааст. дар замине ки мо истодем 1 гектар 85 сотих помидори Султон, Премьера, ҳама хел намудҳои помидор мекорем, ҳосили хуб мегирем. то 60 тонн 70 тонн помидор мегирем аз ҳар гектар. баъди помидор турбу шалғам мекорем, хошокҳои барои чорва мекорем, кишти такрорӣ мекунем. имсол заҳмату талоши деҳқонони вилояти Суғд самари бештар ба бор овард ва маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷумла меваю сабзавот фаровон буда ҷиҳати беталаф ҷамъоварӣ намудани он тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешаванд. ба хотири таъмини сокинону меҳмонон бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ дар ду шафати роҳи Душанбе Чаноқ ҳудуди шаҳру ноҳияҳои айнии Шаҳристон, Истарафшан, Деваштиш, Спитамен, Ҷаббор Расулов ва Мастчоҳи вилояти Суғд бештар аз 100 нуқтаи фурӯш ташкил карда шудааст. дар ин нуқтаҳои сарироҳӣ деҳқонон маҳсули заҳмати худ ба монанди меваҷоту сабзавотро бо нархҳои нисбатан арзон бидуни миёнарав ба фурӯш мебароранд. дар ҷамъияти деҳоти деҳмои ноҳияи Ҷаббор Расулов роҳи Душанбе Чаноқ дар гӯшаи деҳқон ташкил карда шудааст. ҳамарӯза дар гӯшаи деҳқон 20 тонна маҳсулотҳои кишоварзӣ ба фурӯш бароварда мешавад. маврид ба таъкид аст ки деҳқонони вилояти Суғд аз ҷумлаи таъминкунандагони асосии бозорҳои шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ бо маҳсулоти кишоварзӣ ба ҳисоб мераванд. ба таъкиди хоҷагидорон танҳо бо меҳнати ҳалолу фидокорона ва истифодаи мақсадноки замин метавон ба татбиқи ҳамаҷонибаи яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати мамлакат таъмини амнияти озуқаворӣ комёб шуд ва дар баробари таъмини бозори дохилӣ имконияти тақвият бахшидани иқтидори содиротии мамлакат низ зиёд мебошад. Абдуваҳоби Абдусаттор, Илёс Бобоҷон, вилояти Суғд, Ахбор. соли ҷорӣ кишоварзони ноҳияи Файзобод дар майдони зиёда аз 6280 гектар кишти зироати гуногун гузаронида барои ба даст овардани ҳосили фаровон корҳои агротехникиро мувофиқи тавсияи олимон баромондаанд. гузориш дар ин хусус. самараноку оқилона истифода бурдани ҳар қита замини корам ба зиёд гардидани боздеҳи замин ва афзун шудани маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ мусоидат менамояд. ин омил дар хоҷагиҳои кишоварзии ноҳияи Файзобод баръало ба назар мерасад.
هر نفر سهمدار قطعه‌های زمین در اختیار داشته را پرثمر استفاده برده با رویانیدن حاصل فراوان در برابر تامین خانوادگی با محصولات نیاز اول و ذخیره 2 ساله مواد غذایی، همچنین در غنی گردانیدن بازارهای ناحیه و پایتخت مملکت با سبزیجات و پالزی سهمی بارز دارند. کشت کارتوشکا در خواجگی در تخم پرای آبهای نظیر ما 149 هکتار کشت کارتوشکا رو گذراندیم. در عین حال کشت کارتوشکا بسیار خوب است. نمایش 10 هکتار سافلور کش کردیم، 20 هکتار کشتی جو و گندم کش کردیم. در عموم 38 هکتار غله‌دانگی ما کش کردیم. ناحیه فیض‌آباد که ناحیه اگراری یعنی کشاورزی می باشد، دهقانان این سال با مساعد آمدن باد و هوا و اقلیمی خوبی ناحیه در میدان 6284 هکتار کشتی زراعت‌های دورنمای تصدیق‌گرده حکومت جمهوری تاجیکستان را سربلندانه اجرا نمودند. کشاورزان این سال در میدان 743 هکتار تمام نمود سبزیجات از جمله در میدان 311 هکتار پمیدار کش نمودند. البته امروز خود شما شاهد هستید که پمیدار نشونمای خوب دارد. در میدان 3130 هکتار کشتی غله‌دانگی بود. الکی 60% جمع‌آوری اجرا گردیده است. از زمین‌های للمی 31 سانتی‌متر و از زمین‌های کارم آبی تا 50 سانتی‌متر حاصلناکی به دست آورده شده. کارتوشکا در قطار محصولات نانی همروزه در جاده روزگارداری همچون محصولات اساسی برای شهروندان استفاده برده می شود. کشاورزان ناحیه فیض‌آباد با مقصد زیاد نمودن حجم استحصال این نامگوی محصولات سال تا سال میدان کشت کارتوشکا را زیاد نموده با استفاده از نوع‌های بهترین تخمی و آبیاری سریع حاصل دلخواه کارتوشکا به دست می‌آورند. جمع‌آوری میدان غله‌زار در موضع‌های پایانی ناحیه به آخر رسیده، اهل زحمت در زمین‌های از حاصل خالی شده الکی کشتی تکراری زراعت‌های گوناگون را براه ماندند. پرثمر استفاده برای قطعه‌های زمین در باغات ناحیه فیض‌آباد گواهی از آن می‌دهد که سهمداران در جاده رویانیدن 3-4 حاصل از یک زمین دوام سال تجربه غنی دارند. سال دوم است که در زمین‌های داخل باغ‌ها دهقانان سبزیجات و پالزی، کارتوشکا و پیاز، محصولات لوبیادانگی پرورش می‌نمایند. مهنت نجیبانه، شغل ورزیدن در ساحه کشاورزی همروزه به سهمداران و خواجگیداران و کشاورزان ناحیه فیض‌آباد نتیجه دلخواه به دست آورده ایستاده است. اهل زحمت ناحیه خوب درک می‌نمایند که مهنت همروزه برای رویانیدن حاصل فراوان مساعدت می‌نماید. مرام و مقصد کشاورزان ناحیه فیض‌آباد ثمرناک و عاقلانه استفاده بری زمین‌های کارم، زیاد نمودن دستاوردهای ساحه کشاورزی و با این وسیله بهتر نمودن سطح روزگاری سهمداران و خواجگیداران می باشد. محمد علی عبدالکریم خیرالله خالمومینزاده، فیض‌آباد اخبار. барои гирифтани ҳосили баланди пахта хоҷагидорони ҷумҳуриро мебояд мувофиқи тавсияи олимон дар давраи гулу шонабандии зироат бо реҷаи муайян обмонии пахтазорро шабона баромонанд то аз натиҷаи меҳнат самараи хуби иқтисодӣ ба даст оранд. идомаи мавзӯъ дар гузориши гулчеҳраи саттор. гирифтани ҳосили баланди пахта аз реҷаи обёрии саривақтӣ вобастагии зиёд дорад. дар сурати риояи дурусти агротехникаи парвариш ва истифодаи тухмиҳои босифати ватанӣ хоҷагидорон метавонанд аз ин маҳсулоти аҳамияти стратегӣ дошта манфиат бинанд. аз рӯи тавсияи олимон моҳи июл ва нимаи моҳи август барои пахтакорон хеле давраи ҳассос ба ҳисоб меравад. обёрии пахтазор асосан ба 3 давра тақсим мешавад. давраи якум аз киш то гулкунӣ, давраи дуюм аз гулкунӣ то ҳосилбандӣ ва давраи сеюм ин шукуфтани кӯракҳо ва ҷамъоварӣ ҳосил мебошад. айни ҳол дар қитъаи тухмипарварии ибтидоии селексии пахта қарор дорем ва дар ин ҷо обёрии якум гирифта истодаанд. обёрии якум ва давраи сеюми обёрӣ ҷо як дар миён гирифтани обёрӣ самараи хуб мебахшад.
риояи саривақтии 3 давраи обёрӣ метавонад ба маҳсулнокии ин ашёи пурқимат таъсири хеле зиёд расонад. асосан дар минтақаҳои ҷануб аллакай оби якума гирифтанд, оби дуюм ва сеюм дар назар аст гирифта истодаанд. бинобар он давраи аз ҳама ба обталабии зиёд доштани пахта ин давраи дуюм аз гулкунӣ то ҳосилбандӣ мебошад. дар ин давра дар минтақаҳои ҷануб аз 3-4 то 6 маротиба об гирифта мешавад. дар суғда то ҳамин 5 маротиба, дар ноҳияи тобе бошад то 6 маротиба об гирифтан мумкин. агар давраи якуми обёрӣ то гулкунии пахтазор давом ёбад, давраи дуюм аз гулкунӣ то ҳосилбандӣ ва давраи сеюм бошад то ҷамъоварии ҳосилро дар бар мегирад. дар вазъи тағйирёбии иқлим ки тобистон хеле гарм омадааст, барои нарехтани гулу шона ва гирифтани ҳосили баланд пахтакоронро мебояд ки шабона обмонии пахтазорро ба роҳ монанд. барои обёрии хушсифат ба дарозии ҷӯякҳо низ бояд аҳамияти махсус дода шавад. мутахассисон таъкид менамоянд ки бояд дар ҳамкорӣ бо олимони соҳаи зироаткорӣ хоҷагидорон мувофиқи тавсияҳои илман асоснок дар ҳарорати аз 35 то 40 дараҷаи гармӣ ҳатман шабона реҷаи обмониро ба роҳ монанд то шонарезии пахтазор ба миён наояд. дар хокҳои санглох меъёри ҳар як омонӣ 500-600 метри мукааб дар як гектар, дар хокҳои сабук 600-700, дар хокҳои вазнин 700-800 ва то 1000-1200 метри мукааб об гирифта мешавад. барои хушсифат обёрӣ кардан бояд деҳқонон ба дарозии ҷӯякҳо ва тақсими обро аз рӯи қоида риоя намоянд. бо мақсади устувории зироат ба ҳама зараррасонҳо айни замон дар баъзе аз қитъаҳои пахтазор ғизодиҳӣ идома дошта, баъди 8 рӯз хоҷагидорон метавонанд обмонии маҳинро ба роҳ монанд. дар ин қитъаҳои таҷрибавӣ бо истифода аз тухмиҳои босифати ватанӣ, олимони институти зироаткории академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон дар 8 гектар пахта кеш намудаанд ки нашъунамои хеле хуб дорад. олимон баро назаранд ки гармии дар кориро пахтазор аллакай гирифтааст ва оянда низ агар 3-4 рӯз ҳарорат баланду баъди он 2-3 рӯзи дигар боз пасттар гардад, ба ҳосили ин зироати техникии гармидӯст зиёне намерасад. баҳри дастрасии бештари хоҷагидорон ба техникаҳои муосири замонавӣ ба хусус тракторҳои тасмачарх, корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии Тоҷикаролизинг пайваста техникаҳои заруриро ба мамлакат ворид мегардонад. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба рушди соҳаи кишоварзӣ бахусус баланд бардоштани ҳосилнокии зироат ва ба ин васила таъмин намудани амнияти озуқаворӣ таваҷҷӯҳи махсус равона менамояд. ба назари олимони соҳа яке аз омилҳои асосӣ баланд бардоштани ҳосилнокии истифодаи тракторҳои тасмачарх ҳангоми шудгор мебошад. ба ин мақсад корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии Тоҷик Агролизинг дар партави дастури супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалироҳмон оид ба шудгори босифати замин бахусус на камтар аз 40 сантиметр шудгор кардани замини барои кишти пахта пешбинӣ шуда, таи солҳои охир миқдори зарурии тракторҳои тасмачарх ба мамлакат ворид карда мешавад. ин навбат Тоҷик Агролизинг аз ҷумҳурии мардумӣ Чин боз 20 адад тракторҳои тасмачархи Юто 902-ро бо испорҳои сетанагии кафгирдор ворид намуда, таърихи иҷораи молиявии лизингӣ ба хоҷагидорони пахтакори ҷумҳурӣ пешниҳод менамояд. бо таъкиди мутахассисон, таҷрибаи солҳои гузашта собит намуд, ки шудгори заминҳои пахта тавассути тракторҳои тасмачарх ҳосилнокиро баланд бардошта, ба буҷаи деҳқонон фоидаи хуби молиявӣ овард. бартарии ин техникаҳо дар он аст, ки муддати як чанд сол боз тамоми кишту кори зироатҳои хоҷагии қишлоқи ҷумҳурӣ бо тракторҳои чархдор истифода бурда мешуданд. бартарии ин техника дар он аст, ки заминро дар чуқурии 35-40 сантиметр шудгор менамояд. бахусус хоҷагиҳои пахтакоре ки тавассути тракторҳои тасмачарх заминро шудгор карданд, аз ҳар гектар нисбат ба солҳои гузашта то 20 сентнерӣ зиёд ҳосил ба даст оварданд, ки боиси ҳавасмандии онҳо гардидааст. мақсад аз шудгори чуқури заминҳои мавриди кишт агар аз як тараф дар баробари тақсим кардани моддаҳои органикӣ дар
қабати болои хок бошад, аз тарафи дигар зери хок мондани боқимондаи растаниҳо ва алафҳои бегона, инчунин таъмин намудани қабати поёнии хок бо моддаҳои ғизоӣ мебошад. аз ҷониби дигар гузарондани шудгори чуқур барои таъмин намудани намнокии замин нақши муҳим дорад. бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо нашри навбатии барномаи иттилоъоти ахбор ба анҷом мерасад. шуморо дар нашрҳои минбаъда ҳамкоронамон бо тозатарин хабару гузоришҳои рӯз ошно менамоянд. хайр.